ҷамъ духтаро ҳеҷ вақт нагӯед ки дӯст дорум. Дӯста дар қиндӣ мефаҳмӣ, дӯста дар ғарибӣ мефаҳмӣ. Баъд дӯста вақте ки касал мешавад, На самом деле Шуворачка занг назадала. хеле кӯдакон дар пеш будан. На самом деле ҳечка занг назад, напурсид чӣ аҳвол дорем, чӣ гапа. Поэтому чӣ гуфта метавонам тона духтаро, дасту пои худтон намонед. И дунё ҳамаш дурӯға. Дӯстӣ, рафиқӣ, хештабурӣ, гунагарӣ. Ман одамоеро ки ба ҷону дил наздик намедонистам, ҳамуно дар бари ман охир да омадан. Дидан ки ман касалам, дар як положение ҳастам ки на самом деле ман даст боло кардагим дар хеле одамо. Дастама боло кардагим ва иншалло Через 10 минут перезвоню. як набгем хестем. Видеомонам сар мекунем, кору боромонам сар мекунем. И гапу хабара мебинӣ, и кора мебинӣ. Як одам занг задагӣ нест маро бипурса ки мавзуна да иқарӯст чӣ аҳвол дорӣ. Ягон кас ки ту ба ҷогай ма охир бигем умеди хестанам надоштум, умеди хел кардам ки ман соз намешам. Ҳамаш мегузаште. Мебинем оли ҳама одаморо рӯбарӯро мехӯрем. Салом алейк мекунем. Ва медонӣ чӣ хеле рӯ мекунад? Мо намедонистам. Ту касал будӣ? Ту дар ин ҷога будӣ? Намедонистам. Баъд ӯ вақт ман уже неинтересния. Медонисте, намедонисте, ман неинтересния. Барои чӣ мегӯянд ки ҳам телефонта як моҳ бикуш, мебинӣ ки китра суроғ мекунад, ки дар фикри ту ҳастай.